Ассалому алайкум бародаро. Ина фландро. Ирӯз 45 рӯза шудам. Бояд аёлчашон ҷудо кунем, оне ки озира шуда клеткаи холӣ нест. Барои ҳамин ҳамҷа мондагием шуно. Ваксинашонам кардем. Ина очаш. Бародарое ки мепурсидем. Ина нав 45 рӯза шудан. Иншоаллоҳ дар фурӯш мондем шуна. Бо нархошона дар комментария менависем. Кадоми хоҳишмандам, марҳамат. Фақат пара фурӯхта мешаванд. 7 фландои чай. Инҷода оташон аст. Оташон 5.5 кило, очашон 6.5 кило. Мен калифорнийскиёрам 50 рӯза шудам. Ёрам фурӯшда ваксинашона кардем дина. Фурӯшиям ёрам. Калифорнийскиё 50 рӯза. Ягон кас харидор боша, марҳамат. Инҷода бу калифорнийский ҳастем. Ё майдаан оли. Оли ё нав 1.8 дагем. 45 рӯза шаван ё ба дафтар шаван. Инҷа барано. Барано ҳам оли майдаам. 1.8 зиёдтар шудагем. Ягон 1 ҳафта пас иншоаллоҳ 45 рӯза мешаванд. Баъд фурӯш давемонем шуна. Барашкура. Барашко иншоаллоҳ баъди 1 ҳафта тайёр меша. 23 мо дада, баъди 23 мо иншоаллоҳ. Кас хоҳишманди барам боша, 1 ҳафта пас алоқада буроем. Ин отаи барана. Отаи барана. ҳозир бо ота ва чаи калифорнийскиёро нишон медиҳем. Чай калифорнийскиё ҳамияй. Очашон ҳамияй. Ҷа алаф мондем, бояд бизоям иншоаллоҳ. Як рӯзада. Мебоша оташон. Оташоне. Оташон қариб 5 кило. 4700 ҳам хеле. баъд бародаро як чиз дига нагуфта намона ки
дар WhatsApp группаи харгӯшпарварӣ шудагӣ. Метавонем ки ба группа пайваст шавем ва дар бораи харгӯш хариду фурӯш кунем, ё ки маслиҳат барои харгӯш гирем, ё ки маслиҳат ки силкаша ман дар описанӣ ва комментария мемонам. Бидуроем дар группа пайваст шавем. Боқӣ худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.